дар мусобиқаи Беллатор чемпион сериест ки дар шаҳри Дублини Ирландия доир шуд, размкори тоҷик Сарвар Ҳамидов бо намояндаи Бразилия Марсили Алвес да Силванер нерӯ санҷида ғалаба ба даст овард. пас аз ин пирӯзии Сарвар Ҳамидовро дар фурудгоҳи байналмилалии шаҳри Душанбе масъулини соҳа дӯстдорони муҳорибаҳои омехта самимона пешвоз гирифтанд. ёдовар мешавем ки ин ғалаба барои варзишгари 27-солаи тоҷик 16-умин дар тӯли фаъолияти касбӣ ба ҳисоб меравад. дар лигаи Беллатор бошад, ин пирӯзии сеюми Сарвар дониста мешавад. рақобат хеле хуб гузашт. хеле 2 моҳ тайёрӣ дидем дар шаҳри Тошканд, дар зали Файтбаза, дар зали UFC ҷим. Командаамонро бо тренерам ба он ҷо ҷиғ задем, тайёр шудем. чи рақибам аз Бразилия буд, барои ҳамин хело рақиби бақувват. 2 моҳ хело меҳнат кардем ки чи планҳое ки дорем дар бой гузаронем. худо ба шукр ҳамаи планҳоямон шуд, буридем ва хурсанд ба ватан баргаштем. дар пешин размовари тоҷикро боз набардҳои аз ин ҳам душвортар интизор аст. ҳам акнуну таҳти роҳбарии мураббиёни хеш нақша дорад ки ҳамвора машқҳои хешро идома дода, барои ба даст овардани унвони қаҳрамонӣ дар ин ташкилоти бонуфуз тамоми кӯшишҳои хешро ба харҷ диҳад.